ма ту сумкаи маро капида. Саидаҷон, ма ту сумкаи маро гирифта ба берун баро. Ман дарвозаро аз дарун чӣ тавр аз болои девори баланд мегузад? Наханд охӣ. Намо механдам. ҳеш 4 километр 4 километр ноутпиёда катӣ омадем. Ноутпиёда катӣ. пиёда. Пакришгоҳ ҳамаш дарда. охи ва ё фикр накунам ки аз боло моро сурат гирифтесия. Бародар. агар азоил биёя ман розиам ки ҷони мара гира. ба ҷои ту ҷони мара гира. ман ин коғозро аз таги хобгоҳи духтаро қафида овардам. чӣ буд пари буд чӣ буд аз пешам гурехт. ҳамун сауди сабили гуфтаги та 3 шав дар ҳамун калуш пайҳон бурда монду. калуч бобин будай отама ясани нигардо. равм пар пуштишка Пыр кунам.